тоҳфаи тоҷикистон имрӯз. салому алайкум ва ҳама ёру дӯстон мухлисо. ина шукри худованда ки қадам ба шаҳри душанбе расидам, пешвоз гирифтем. ҳозир мерем камтар имиҷи як қадама барои нав кардан як шопинг кунему, баъд бо кора давом кунем. ина моро бародармон ҷониберҷон пешвоз гирифтан, нақд пешвоз гирифтан. мо ина меҳмони касо ҳастем. насиб худо хоҳад корма шурӯъ мекунем. насиб бошад шурӯъ мекунем. баъд натиҷаи корро пешниҳоди шумо мекунем. баъд бо хӯра шурӯъ мекунем. барои ҷонбозиҳо пайи ҳар носазогиҳо месароям сухан аз дил месароям навои дил месароям. мағозаи мекс мана гуфтем пул тием, пулша намегирам. Мега тараш ман туҳфа ҳақиқатанда барами раҳмат. Худо кушоиши коршон натия, савдошон насӯ. Дехқонӣ ҳам мекунӣ, а? Раштана нигоҳ ки мол ки ду марта ки мечара сер мекунад, ҳам мол сер мекунад, ҳам давлати гандум ҳаракатиш мешавад, зиёда мешавад. як гудак бидаем, ятим фақат ҷониби бизо ятим бидаем. анамушни ата дошта не уча дошта дар балача бидаем. дар ҳаваси бидаем ки ҳамин як кас сари ҳамро намқадар сила кунад. ҳамиди намқадар сила кунад, ӯ гулак чӣ мекунад, хирсанд мешавад. доим гулак зир ҳамхеҷо. як рӯзи борония гулак нататай борон даштагия ки як одами майзада меяд. ҳамиди майзада ҳам тали кида меяд карочи ҳамн қарби гулак дамеяд бинамуши линго осмон дамехеза медана ба пишт дистош прилой мешавад. ҳамиди ин майзада ки бад илойша дар сари ҳамн тоза кард. ай ҷониби худованд ҷурашуне ҳамн одам ба як сила кардан дохили ҷаннат мешавад. худованд чӣ қадр қудрато дорад, чӣ қадр чиё дорад. барои ҳамин ятима хирсанд кардан медарак чияд. ана баъд ҳамҷо ҳамн солҳои 86 акаргоҳу солҳо бӯстон буд. рафтем ҷураши дар бӯстон талабаем баромад кам суруди васфи ту ватан модар ай шавқама хонем аз дидаву дил бетар имрӯз туро хонем ба зебо ватани моҳӣ гулбоғу дилороҳӣ пуршӯру тавоноӣ машҳур ба дунёӣ. ҳамин суруд қатибат вақте ки хондам суруди бо яка буд. суруди яка буд ҳамин зал аъзои жюри антаи хама пацанак чун акардион чӣ буд даврои чи хес и чакчак заниш чи шид ҳамонҷа омад аъзои жюри ҷура вардош як бусам карда ҷурамуши ифтихорномам дод. ай ҳамонҷа баъд бо мерим ҷомам ки дар мактаб байни талабота таъриф кардан устод рӯдакӣ мегӯяд ку чун теғ ба даст орӣ мардум натавон кун наздики худованд бадӣ нест фарош. ҳамиди барои додари бенам месароям сухан аз дил месароям
تو ایران میشن خیلی وقت میشن الو سلام میتروش از کاردوای نمی الان فرستادن Дама крестик. 1, 2. Крепко закройте до конца фокуса, хорошо? Я возьму любую верхнюю карту, пусть будет у меня шестерка в пике, моя карта, правильно? А у вас дама крестик ваша, смотрите. Раз, два. Yapacağız şey de öyle. Отлично. Tamam dedi. Kani yakak da. ترمشا Kani fokus نه dedi. استیده ها چون مخدوم سیاه هیچ نیست ها Ага. چنده Я. کی میگه همه جینجا وینجا کم کم بگی تمام ما دمون شهر خاص نمیگه تقدیم بگه بینوگی از همون شما دا باید коста мо як клипик кардем бо ман ҳаракат мекунам мазалан сарпарастия илтимос мекунем ки дастгирӣ кунам як альбом шумода кардам дар суруди даштаналия альбоме ки карде баъд ана он вақт мекунем ака ҳамин акамон ширкати номи шоҳон همون نو که بیلان تو نشون ترک نمیدو سمتا منی کردی حرکت کردی خب پاره روزا ای بخدور شاسیو که زن درو من بیدیش بگذون شویر هم دار کن کم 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 چی دیزون مادری دردمند برای پیری به فرزند برای دادری به нимтаи угро дӯстои азиз ҳама чикале ки мебинед қадамке ки бо бурдем ва иншоаллоҳ аз имрӯз мо аз пайи кор мешавем ва тақрибан дар наврӯз моҳои март ва дар вақти наврӯз ҳаракат мекунем ки мо клипа пешкаши тамоми мухлисо гардонему ва ҳамаи мухлисони ҳама қадам ҳама мухлисои тамоми санъаткоронро همه نمی آفیتوش نیست نیست دیگه چی می‌خوری اکا؟ شر برنج داری؟ Vai завтра да. ندارم برنجوا داری؟ Мастова. نه برنجوا ندارم خوش بریده داری؟ О, угро. خوش بریده Отала и брида? اوه داری؟ Не. دیگه ندارم نگو چیز نمی ندارم شکرها داری؟ Дорим салат. چخلیه؟ Салат, шакарок, помидор, пиво. ایو تر نمیشه Hello.
азиз хаймана бовар кунед аз ҳамин абед то бегоя фақат хандидем. Аки қадам бисёр як одами позитивни, бисёр як одами софдил, худо умрашона дароз кунад. Бисёр ҳамаи моя бисёр хандондан, бисёр хурсанд кардан. Маслиҳатҳое кардем. Насиб то наврӯз мо ҳаракат карда клипро ба анҷом мерасонему, пешкаши мухлисо мегардем. Акаҷон хуш омадед. زنده باشی جان بیجان. ما همه وقت طرفداری مخلصیم که هم خیلی کوشش غیرت کنیم خاطر جان بیجان ما انجورا همکاری میکنیم. می آدم را مثال دستگیری میکنه چی میکنه. انا باشمورا سخنان کلیپوی ناز. اینا جالب دقت برای شما را ما پیشنهاد میکنیم که شما همه وقت خرسان باشین. ما به مخلصا سعی دفعه که هیچ کهیم زنده باشین، سربلند باشین، بیرده باشین، خانواد باشین، همه وقت در محیط فرزندتون باشین، خونه‌تون آباد باشن، مخلصا عزیز سربلند باشین. یک جای باشیم. وقتی رسیده است که ما باید همه ما دستگیری یکدیگر باشیم و متحد باشیم. این گپا باید گم شود. تاجیکی، کلابی، خوجندی، فامیدی، غربی، ما همه ما تاجیک، یک تن میدونم که جفت، یک مثل مشت باید همه ما یک جا باشیم. از زنده باد تاجیکستان، زنده باد ملتی عزیزم. تا دیدار دوستای عزیز. صحیفه توجیکستان امروز.